20 июни соли равон дар Академияи васоити ахбори оммаи Тоҷикистон бо ташаббуси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва телевизиони Душанбе дастгоҳу таҷҳизоти телевизионии истеҳсоли ширкатҳои Lifeo, Broadcast Solutions ва Profitop рӯнамоӣ карда шуд. дар ҷараёни чорабини кормандони техникии шабакаҳои телевизионии кишвар иштирок намуда оид ба таҷҳизоти муосири соҳа маълумоти зарурӣ гирифтанд. гузориши Валиҷон Шарифзода ва Асадуллои Қурбон дар ин бора. дар толори Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон бо мақсади ошноӣ аз раванди рушди техникаву таҷҳизоти соҳаи телевизион бо ибтикори Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо телевизиони Душанбе рӯнамоии дастгоҳу таҷҳизоти телевизионии истеҳсоли ширкатҳои Lifeo Федератсияи Россия, Broadcast Solutions Олмон ва Profitop Ҷумҳурии Қазоқистон баргузор шуд. Ширкати Broadcast Solutions ба истеҳсоли студияҳои сайёри телевизионӣ машғул мебошад. Тавре масъулини ширкат зимни рӯнамоӣ иттилоъ доданд, маҷмӯи таҷҳизоти истеҳсоли мобилии ширкати Broadcast Solutions ҳама барномаҳоро дар бар мегирад. аз микроавтобусҳои хурди сайёр бо 4 камера то дастгоҳҳои бузурги мобилӣ бо 30 ё зиёда камераҳое, ки бузургтарин чорабиниҳоро сабт ва ба таври мустақим пахш менамояд. студияҳои сайёри телевизионии ширкат ҷавобгӯи талаботи имрӯза буда он мувофиқ ба хоҳиш ва дархости фармоишгар омода мегарданд. ширкати Broadcast Solutions чунин студияҳои сайёрро барои телевизионҳои кишварҳои гуногун аз ҷумла Финляндия, Бельгия, Беларусия ва дигар кишварҳо омода намудааст. Первый раз в Душанбе. Очень меня поразил город. Он очень зеленый, очень доброжелательные люди. Мы приехали сюда на семинар для телекомпаний в Душанбе и для телекомпаний в Таджикистане. Компания наша уже работает на рынке телерадиовещания 20 лет. Мы поставляем передвижные телевизионные станции, мы строим студии, мы строим современные IP-технологии по remote production. Мы также строим системы для спутникового телерадиовещания. Здесь мы делаем презентацию. Я очень доволен то, что мы сейчас рассказали. Я надеюсь, что телекомпании Таджикистана будут, так сказать, иметь какое-то новое представление о технологиях, которые мы поставляем, о будущем, куда нужно двигаться. Именно об этом мы и делали свою презентацию. дар ҷараёни рӯнамоӣ масъулини ширкатҳои Lifeo ва Profitop низ атрофи фаъолияти соҳавии худ ва вазифаҳои асосии ширкатҳо дар самти рушди соҳаи телевизион маълумотҳо пешниҳод намуданд. гуфта шуд, ки таҷҳизоти ширкат асосан барои инъикоси чорабиниҳои гуногуни варзишиву фарҳангӣ, сиёсӣ ва дигар чорабиниҳои фаврӣ ба таври мустақим хизмат мерасонад. ин навъи таҷҳизот ҳам дар дохили студияи телевизион ва ҳам берун аз он зимни чорабиниҳои гуногун истифода карда мешавад. асри 21 асри илму техника ба ҳисоб меравад ва истифода аз чунин таҷҳизот барои саривақт инъикос намудани дилхоҳ чорабиниҳо заминаи мусоид фароҳам месозад. роҳбарияти телевизиони Душанбе ба масъулини ширкатҳои Lifeo, Broadcast Solutions ва Profitop баҳри баёни маълумотҳои зарурӣ дар самти рушди соҳаи телевизион ва насли нави технологияи муосири ин соҳа миннатдорӣ намуданд. зикр шуд, ки чунин чорабиниҳо ба хотири сайқали малакаву истеъдоди техникии кормандон ва дар сатҳи хуб сабт ва инъикоси чорабиниҳои гуногун сатҳ дар қаламрави кишвар заминаи хеле мусоид фароҳам менамояд.